ҳамаи шумо шоҳид будем, ки ба рӯзҳои наздик профессорҳои химикҳои Фаберлик аз Москва омадагӣ буданд ва ман дар ҳамон рӯз иштирок доштам ва дар бораи ана ҳамин баланс нерваи система барои витамине ки барои асаб дар ширкати Фаберлик ҳаст бениҳоят суханҳои бисёр буд ва он чизе ки ман барои худам гирифтам дар бораи ҳамин маълумоти бештар гирифтам ҳозир барои шумо мерасонам. Ин капсулаҳай дар 6 дона дорад. Як курс леченияш ай 30 то 90 рӯзай дар мобайни як моҳ перерив мекунӣ. Так касоне ки капсула хӯрда наметонанд, метавонед ки шумо ҳуй карда дар даруни авқотон анӯзед ё ай гиёҳҳои кӯҳӣ тайёр мешаванд. Асаби моро ором мекунад, рагҳои хунгарди моро назорат мекунад, моро ай стресс нигоҳ медорад. Шахсоне ки ай хоб нарафтан азият мекашанд, шуморо ба зиндагии солим бармегардонад ва ҳама вақт шумо бо настроенияи хуб мегардед. шумо метавонед ки шахсоне ки дар оилаи шумо асабошон вайронай дар авқотҳо ҳам андохта ҳаматон як бора истеъмол кунед. Дар як рӯз то 2 капсулара иҷозат додагиай.